BMW E90 соли барориш 2011. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Мани ҳуҷҷатош яксолина чӣ хеле дида истодед. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, инҷа CD плеер, монитор дорад, центр замок, ду сиденьяи пеш обогрев, калиташ старт-стоп. Пробегашам хаёли мефаҳмед. Пробегаш 139 000 километр пробег. Мани ҳолати салони мошин, сиденьяш кожини сиёҳ мебошанд, бо сиденьяҳо лифт, дӯстони азиз. Мани ҳолати салони қафои мошин, дӯстон, чӣ хеле ки дида истодед, мана. Мотор 2, сӯзишвори дизел. Расход чӣ қадар аст? Расходаш 7 литрда 100 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз, мана. Ҳолаташ бисёр хуб. Нархи мошин 110 000 сомон. Бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 963 55 83. BMW соли барориш 2000. Яъне намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, пробегаш чанго? Пробегаш 286 000 километр пробег. Мотор 2,5, сӯзишвори газ бензин, газаш евро 4. Расходаш 10 кили 70-75 мегардад. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 973 37 73 92 901 50 00. BMW соли барориш 98. Мани намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем, дӯстон. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механик, дута сиденьяҳои пеш обогрев, пробегаш 167 000 километр пробег. Сиденьяш кожини мебошад, ин чӣ хеле ки дида истодед, кожи сиёҳ, мана. Мани ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Чорни кожа. Мотор 2, сӯзишвори бензин. Расходаш 10 ва 100. Мани ҳолати мотори мошин. Ёдовар мешавем, санҷиши техники яксолина дорад. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 470 00 74. Lexus RX 350 соли барориш 2004. Мани намуди бернаи мошин. Мана. Ёдовар мешавем, мани муҳлати оинаҳои сиёҳшишаш то моҳи июли 2021. Яъне намуд аз қафои мошин дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, коробкаш автомат ва инҷа CD плеер, магнитофон дорад, портош компютер. Пробегаш чӣ қадар? Ҳозир пробегашам мефаҳмем. Чанд пробег? Пробегаш 246 000 километр пробег. Сиденьош лифт, бо сиденьо обогрев. Мани ҳолати салони қафои мошин. Мана чӣ хеле ки дида истодаед. Аболи сиденьо яхе рӯйкашҳои замонавӣ кишидагӣ. Мана боз люкам дорад. Мотор 33, сӯзишворӣ газ, бензин. Газаш евро 4. Расходаш 12-13 литр ба 100 километр мегардад. Нархи мошин 100 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 37 81 06 92 744 81 06. Chevrolet Cruze соли барониш 2010. Яъне намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Намуди берунаи мошин. Ин ҳолати балонош. Яъне намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон дохили салон 4 электропакет, пробегаш 166 000 километр, коробкаш автомат, ин дута сиденьои пеш обогрев, центр замок, ҳама наворотош ҳаст. Мани ҳолати салони қафои мошин дӯстони азиз. Сиденьош кожини мебошад, бисёр як намуди зебо кидим. Ин сиденьош беҳтарин. Мотор 1.8 Экотек, сӯзишворӣ бензин. Расходаш 6 литр 7 литр ба 100 километр. Мани ҳолати мотори мошин дӯстони азиз. Нархи мошин 68 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 752 05 25. Hyundai Avante соли барориш 2008. Мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, центр замок, пробегаш 245 000 километр пробег. Коробкаш автомат, инҷа CD плеер, магнитофон, портош компютер, ҳама наворотҳои ин замона. Мани ҳолати салони қафои мошин ёдовар мешавем. Сиденьош ҳамаш кожини сиёҳ мебошад. Боз люкам дорад. Мотор 1.6, сӯзишворӣ бензин. Расход чӣ қадар? Расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 70 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 970 40 92 710 62 22. Дӯстони азиз, шумо тӯи арӯсию домодӣ ё ҷашну маросим ва ё зодрӯз дореду дар фикри сабти он ҳастед, пас наворбардорони касбии студия Баҳодур дар хизмати шумо. Студия Баҳодур бо техникаҳои муосири замонавӣ ва ҷашну маросимҳои шумо зинати тоза мебахшад. Аз ҳама муҳим, бо сатҳи олӣ ва нархи дастрас дар хизмати шумо. Телефон барои маълумот 92 899 89 89.